Ассалому алейкум. Имрӯзанги видео бисёртар арӯи дархост мешавад. Худо хоҳад то охирша бинтон видеоҳои ҳамон дархост шудаги чизои дакори ҳамаш охир ба ҳози Porter наботи 2014 вагон CRD 120,000 гуфтам бо савдо мешавад. Хуб, рафтем салон ба. Намудои обшивка, намудои обшивка, намудои салон, спальникаш ҳаст. Спальник дорад. Намудои берка 2014 нест ки мана 2014 потолоко тоза, спальникошон тоза. Спальникошон тоза, инҷанда электропакет, центрозамок ҳай. Пробега 166,336 та нишон додост. Кондитсионераш ҳай, обогрев ба кевинкош ҳай, магнитола ҳаст, яъне ки ҳамон магнитофон ҳаст. Так, печкашам будааст. Хай манавто вай бентом ами приборуша маълум. Скорост механик. Намудои торпедаҳош тоза, торпедаҳо тоза. Яке ягон кас бо вай кунааст, масъалаи вай ба хариду фурӯш ба агар дакор боша, мошиношон дакор бошад, кифоя истифода баритон куллан бепул сомони эълони кифоя нуқтати. Намудои балон протекторош зуд ваяшам ҳай, мана бачукчи ини запчасташам ҳай. Намудои пушт хай дахташ сали кам буди чаш будааст, мана просто минҷише зада қатъ кардагӣ минҷаш ки